Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом ба ҳамаи кормандони ин барнома ва ба шумо, акаи Муҳаммад Иқбол. Ман аз ноҳияи Рашт, айни ҳол дар Федератсияи Россия зиндагӣ дорам. Дар ноҳияи Рашт як чиза гӯям, ки нафас кашидан ҳозир мамнӯъ шудааст аз пушти мардуми ҳукумат. Хай, ба ин худатон хулоса кунед. Вақте ки нафас кашидан мамнӯъ шуд, корҳои дига чӣ хел мешаванд? Барои ҳамаи чиз, барои ҳар мушкилие ки ҳаст ё нест, мардуми ҳукумат ҳар рӯз омада: мо сутемо, амниятемо, фалону баҳмадод нем, штраф, протокол, ана чизат интарай, ана ваят интарай. Хай, хулоса, ҳамин гапҳо. Мо халқи бечораро ин тавр кардан, чӣ хел зиндагӣ кунем? Чӣ хел дар ҳамин ҷумҳурӣ, дар ҳамин ватани худ зиндагӣ кунем? Ҳама оворао саргардон, дар ҳар давлатига намешавад дига зиндагӣ карда. Ҳам ҳар рӯз омадан, протокол, штраф, ай киҷо меёвӣ? 5000, 10 000, 20 000 ай киҷо меёвӣ? Як бечора мерава, кор мена дар стройка, ба ҳамун кӯдаку лулаки хача як нола нуна биёвам, бечӣ бихӯранд. Ай киҷо меёвем, ки иқадар штраф, иқадар протоколи кардаи онҳоро битием? Салому алайкум ба кулли мардуми тоҷик, чӣ дур аз ватан, чӣ дар дохили ватан. Хуб, аз шаҳри Ҳисор ҳастам. Салом ба бинандагони канали Ислоҳ ТВ. Хуб, дар муҳоҷират қарор дорем. Мехостам якчанд сухан гӯям, дар якчанд масъалаи суҳбат дошта бошем. Хуб, масъалаи якум масъалаи чоплусон ё ки масъалаи хокзанони Раҳмонов аст. Хуб, чӣ мехоҳам бигӯям ба онҳо? Хуб, чӣ бародар бошӣ, чӣ бародари мо набошӣ, хуб, ки дигар нафаре ки бародари ғариби моро, бародаре ки гуноҳ надорад, ӯро азият мекунад, ӯ бародари мо нест аслан. Аммо ба ин нигоҳ накарда, фарди тоҷике ҳастӣ ту ва мегӯӣ, ки мусулмон ҳастам, гуфтани ҳастам: бародаро, нафарое ки хокзан ҳастем, шумо имрӯз ки як нафари тоҷика, як муҳоҷири тоҷика барои сухани ҳақ гуфтанаш ва барои муқобили зулми золим сухан гуфтанаш мебуроен, мебарин дар як шаб ё ки дар як чанд шабонарӯз, хуб, ки аз Москав депортатсия мекунен, ба қавле мебарин ва бе суд зиндонаш мекунен, ё ки бадтар аз ин, дигар на номаш аст, на нишонаш аст. Хуб, шумо чӣ мехоҳед кардан? Шумо аз кӣ муҳофизат доред? Шумо як ба пеши қафои худ назар бикунед, ки 3 миллион муҳоҷир аз Тоҷикистон дар кишварҳо зиндагӣ мекунанд. Хуб, шумо ира ба кала намегирен, мегӯен 400-500 ҳазор аста. Хуб, бигзор, 400-500 ҳазор нафар одам нест, аммо ҳама медонад, ки берун аз Тоҷикистон зиёда 3 миллион шаҳрванди Тоҷикистон дар кадом давлате набошад, на танҳо Москав, Туркия, Аврупо, Амрико. Бародаро, ба шумо чӣ гуфтани ҳастам? Раҳмонов имрӯз ҳаст, фардо нест. Хуб, худое ҳаст, ки имрӯз Раҳмонов ҳаст, фардо нест. Худое ҳаст, ки имрӯз оилаи Раҳмонов аз рӯи замин несту нобуд мешавад ва умедвор ҳастем, иншаллоҳ. Ва бас аст, бас аст мардума ғам додан, бас аст мардума азоб додан, бас аст муқобили мардум шӯр дохтан. Мо ки на ҷанг мехоҳем, на бадии ӯ давлата мехоҳем, на бадии ӯ мамлаката мехоҳем. Мо мехоҳем ватан обод бошад. Хуб, баъд ки мо медонем, ки дар як сол, 2 сол ки ватан чӣ гуне ки мо мехоҳем намешавад. Вақта талаб мекунад, вақта талаб мекунад, на ин ки 30 сол талаб мекунад. 30 соле ки Раҳмонов ваъдаҳои пучухолӣ ва як кӯдак вақте ки дар муқобили Раҳмонов мебарояд, мегӯяд, ки охир, ҷаноби олӣ, хуб, ки барои шумо ҷаноби олист, мегӯяд: муҳтарам ҷаноби олӣ, мо ки раҳ надорем, аз соли 98 ки ман шуморо мешиносам, шумо ки рафта будед ба ҳамон қишлоқи мо, ба ҳам деҳаи мо, мо ки то ҳол раҳ надорем. Раҳмонов ҷавобаш чист? Дурӯғ мегӯӣ. Охир нахоҳ як чӣ хеле ки шумо мегӯед пешвои миллат, як нафаре ки як давлати калон, хуб, ки хеза дар муқобили як кӯдак ин гуна гӯяд. Агар ки ман боварӣ дорам, дар ҳамҷа камера намешуд, дар ҳамҷа мардум намешуд, шояд ки Раҳмонов ба муқобили ҳам кӯдак ҷанг мекард. Ва худо кунад, ки бародар ҷош амн бошад, соқ саломат бошад, чунки Раҳмонови золим на ба кӯдак раҳм дорад, на ба калон раҳм дорад, на ба пир, на ба ёш, чунки исбот шудагӣ аст, чунки ҳама медонад, ки мусафеди 75-соларо мебарад аз зиндон, бадбахт зиндонӣ мекунад ва ӯ шояд ки марг дар дасти худо аст, аммо шояд ки ӯ ҳам 5 сол умр мебинад ё ки намебинад, аммо дар ӯ 5 сол дар ӯ зиндон, дар ӯ ҳолатҳои вазбин ҷон мебозад, ҷон мебозад. Чӣ гуфтанӣ ҳастам, бародаро? Шумо ки хуб кори хуб карда наметавонед, муқобили нафарони мухолиф набароед. Мо имрӯз ки мухолиф як паём нест, паёми миллӣ нест, мухолиф ки як гурӯҳи 24 нест, мухолиф ки як Ислоҳ нест, мухолиф ки як Муҳаммад Иқбол нест. Мухолиф ки имрӯз 3 миллион шаҳрванди тоҷик ва ин 3 миллион дар он ватан падар доранд, модар доранд, фарзанд доранд, зан доранд. Хуб ки дигар мо медонем мардум мо авлод бисёр дорад, фарзанд бисёр дорад, хештабор дорем мо ва ин ба якдигар пайваст ҳастанд. Шумо фикр кунед, камаш 6 миллион, 7 миллион мардум муқобили Раҳмонов аст ва имрӯз ки шумо пушти ӯро мегиред ва мардум зулм мекунед, фардо бидонед ки ин мардум аз гулӯи шумо хоҳад гирифт. Фардо бидонед ки ин мардум шуморо дар ҳамон байни майдони Сомонӣ шояд ки баротон туф кунад, шояд ки баротон санг занад. Хуб ки устод Муҳаммад Иқбол ҳам мегӯяд, мардуми тоҷик қасдгир аст, мардуми тоҷик сахтгир аст. Барои ҳамин имрӯз ба падарони мардум зулм накунед, ба модарони мардум зулм накунед. Мо ки медонем як бечора муҳоҷир барои ба чеҳраи худ ошкор на ба ҷанг даъват мекунад, на ба вайронкорӣ, фақат дарди дили худа мегӯяд. Шумо ҳамон рӯз ӯро меёвед, мебаред, зиндон мекунед, бе суд, бе адвокат. Хуб, якчанд масъалаи дигар ҳаст дар бораи Бадахшон. Дар бораи Бадахшон хуб чӣ мехоҳам бигӯям бародарон? Хуб ки мо дар масъалаи Ворух чӣ гуна ки мо сархам намекунем, дар масъалаи Ворух аз ватани худ ҳимоят мекунем, бояд ҳамчунин низ аз масъалаи Хоруғи имрӯз ҳимоят кунем. Хуб, шояд ҳастанд нафарое ки мегӯянд мо тоҷик нестем, кори худашон аст. Мо ки тоҷик ҳастем, моро як кас ки мисол узбек гуфта наметавонад, моро як кас ки урус гуфта наметавонад, моро як кас ки қирғиз гуфта наметавонад. Мо аз тоҷик будани худмон имрӯз ки фахр мекунем, он бародарон аз помирӣ будани худшон фахр мекунанд, мушкиле надорад. Аммо онҳо ки рад намекунанд ки аз Тоҷикистон ҳастанд, ватани онҳо Тоҷикистон аст. Шарт нест ки онҳоро ҷудо кунем, онҳоро имрӯз лакка бизанем, гӯем ки шумо мехостед, ҷазои шумо ҳамин аст. На, ҷазои онҳо ин нестанд. Онҳо ки аз худ ҳимоят мекунанд, онҳо ки назар бар як хел чоплус мегӯем, аз чоплусҳои мо дида, аз ҳамин бародарони мухолифи мо дида, аз зиёдтарашон баромада аз хоҳари худ ҳимоят мекунанд, баромада аз модари худ ҳимоят мекунанд. Намехоҳанд ки як бадбахт биёяд дасти хоҳари ӯро бигирад, ба хоҳари ӯ таҷовуз кунад. Чӣ гуна ки мо медонем дар тамоми ҳамин шаҳрҳо ҳастанд. Мо ки офтобро ба доман пӯшонда наметавонем. Биёед ба худ имрӯз иқрор шавем, биёед имрӯз аз худ суол кунем ки ба кадом раҳ равона ҳастем. Масъалаи дигар масъалаи Ворух аст. Раҳмонов мехоҳад ки ин энергия ки дар бадани мо ҷамъ шудааст ва ин энергия ки мо мехоҳем бар муқобили Раҳмонов истифода барем, Раҳмонов мехоҳад ки ин ҳама энергияра ба як баҳона аз ҷанг, ба як баҳона ки аз мардуми тоҷик фалон шуду беҳмадон шуду мардума куштан гуфта, мехоҳад ки энергияи моро ба ҳамс равона кунад ва якчанд нафари мардуми осоиштаи мо кушта шавад ва мардум боз чӣ? Боз аз ҷанг битарсанд ва боз муқобили Раҳмонов сухан нагӯянд. Раҳмонов орзуи Раҳмонов аст ки мардум ки мо насли ҷавон ки ҳастем, мо ҷанга ки наидем, моро аз соли 92 97 ки фақат шумо такрор ба такрор гуфта местед, мо ки уна наидем, ӯ ҳолата наидем, аз ӯ ҳолат наметарсем ва мо боварӣ дорем ба Худое ки як бор омадаем, як бор мерем, чӣ имрӯз биравем, чӣ фардо биравем. Дирӯз бародари муҳоҷири мо аз 8 метр афтид ба замин, хуб ки ҷон дод. Мо ҳам ки чӣ дар сохтмон кор мекунем, чӣ дар куҷое ки бошад, хуб аз як ҷо меафтем, як мошин, як чи худой накарда, мо ҳам ки ҳамчунин метавонем ҷон бидиҳем. Пас чаро мо ки медонем мо миранда ҳастем, хуб дар муқобили золим хаб карда бишинем? Барои ҳамин бародаро, ба бозиҳои Раҳмонов дода нашавед. Хуб ки мо ҳама ватандӯстдор ҳастем, ҳама патриот ҳастем ба қавле, аммо набояд ки ба бозиҳои Раҳмонов дода шуда равем, гӯем ки як ҷони ҷавони худа ба як бозиҳои Раҳмонов таслим кунем ва дар ҷо кушта шавем. Раҳмонов ки имрӯз додвой аз он мекунад ки беҳтарин афсаро дорад, беҳтарин ҳимоятгаро дорад, аз ҷое ки ман мебинам, шояд ҳама медонад, Раҳмонов афсари сарбози Раҳмонов фақат ба ҳимояи оилаи Раҳмонов аст, на дар фикри ватан аст, на дар фикри ҳимояи ватан аст. Ҳар як санге ки ба тарафи мардуми тоҷик зада мешавад, аз рӯи Раҳмонов зада мешавад. Дар ягон ҷо ки обрӯ надорем, хуб ки дар рӯмонам мегӯянд, ҳама медонад аллакай моро ки мо дар чӣ гуна давлат зиндагӣ мекунем. Хуб мо даъво мекунем ки дар Россия моро қадр намекунанд. Охир бародаро, вақте ки моро дар ватани худ қадр намекунанд, чӣ гуна як аҷнабӣ моро имрӯз қадр кунад? Моро ки дар ватани худ аз ин бадтар мекунанд. Мо ки ҳоло ки дар инҷа як ҳаққи гуфтан дорем, ҳаққи як сухан кардан дорем, вақте ки аз полиси ин кишвар норозӣ ҳастем, ҳақ дорем ки ҳадди ақал ба чӣ гуна роҳе набошад шикоят барем аз рӯи ин полис. Аммо дар ватани худ ки мо ин корро карда наметавонем. Мо озодӣ мехоҳем, мо мехоҳем ки фарзандони мо, насли ояндаи ин кишвар дар озодии ободӣ бошад. Мо ки асрҳои аср баъд аз омадани Шӯравӣ мо ки ғулом будем, 70 чанд сол ғуломӣ кардем. Хуб, бо ҳамин аҷнабӣ овардан Раҳмонов имрӯз ба сари мо мондан, боз мо ғуломи аҷнабӣ. Раҳмонов ки ҳар як тейморо мегӯяд шумо хоҷаи хориҷӣ доред, ҳол он ки худаш аз хориҷа пул мегирад, аз кишварҳои ҳамсоя пул мегирад ва қисм қисми ватан имрӯз фурӯхта истодааст. Мо хаб. Хуб, як дарди дигар имрӯз кишвар дорад, имрӯз мардуми кишвар дорад ки хуб, ба якчанд вақт пештар наворро дидам аз шабакаи Далери Эмомалӣ. Хуб, мехостам аввалан ташаккур бигӯям ба бародар ки натарсида дар дохили ватан ҳақро мегӯяд, ҳақро аз ботил фарқ мекунад. Хуб, масъала он аст ки дар деҳаи Понғоз хуб, дигар мардум аз кисаи худ раҳ обод кардааст, мактаб обод кардааст, масҷид обод кардааст, беморхонаҳои беҳтарин. Аммо дарди сар он аст ки дигар мардум нест дар уҷа. Хуб, мо шоҳид будем, метавонед бидуред тамошо кунед, шоҳид будем ки қулфҳои калон калон дар дари мардум зада, вақте ки рӯзноманигор раҳгузарӣ мепурсад ки мардум хуб дар куҷост, мардум хонахез ба хориҷа рафтааст, чӣ ба Русия, чӣ ба дигар давлатҳо. Имрӯз ин бадбахтии миллат аст ки мо миллата, мо давлата, мо як ватана ба дасти Раҳмонову ба дасти чоплусҳои Раҳмонов ки қисм қисм ватана фурӯхта истоданд ва мо хаб карда истодаем, додему омадем. Вой бар ҳоли мо. Ва сухани дигар чи аст? Мехоҳам ки ҷои зикр аст, мавриди зикр аст ки дифоъ аз зиндониёни сиёсӣ. Хуб ки онҳо сиёсатмадори сахтам набуданд, баъзан аз онҳо, бисёре аз онҳо. Хуб, мо бори як муҳоҷир будам, як сухани як ҳақгӯ ба онҳо писанд омад. Хуб ки писанд омаду лайкро гузоштанд, ё хуб ки писанд омаду поделиться карданд. Хуб ки ба ҷони онҳо ҷабр кардед ки баромаданд дар интернет гуфтанд садои худа, нолаи худа дар интернет гуфтанд. Дигар аз халқ чӣ мехоҳед шумо? Шумо ки сол то сол ягон корхона насохтед, аммо зиндон сохта истодед. Шумо ки мехоҳед ки як оилаи Раҳмонов ва якчанд хокзанаш дар озодӣ бошад ва 9 миллиону 800 ҳазор мардуми тоҷик дар зиндон бошад, шумо ин нақшаро доред. Хуб, дигар ки бисозед, аммо чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Мо шоҳид будем, мо аз таърих бохабар ҳастем. Гӯем ки аз давраи ҳазрати Иброҳим вақте ки Намруд буд, Фиръавн буд, хуб, дигар фиръавнҳои замона пайдо шуда истоданд. Аммо Фиръавн дар куҷост? Намруд дар куҷост имрӯз? Хуб, Ислом Каримов ки дар назди чашми шумо буд, дида истодед. Хуб, ба хоки хунук рафт. Раҳмонов ҳам инчунин як рӯз на як рӯз меравад. Мардум миранда аст. Хуб ки давлат дар дасти як Раҳмонов тоб хӯрда наметавонад. Нахоҳад ки 10 миллион Тоҷикистон шаҳрванд дорад, нахоҳад ки модари тоҷик дар байни ин 10 миллион як нафари шоистае надошта бошад ки таваллуд накарда бошад ки ин мардум битавонад роҳи худро пеш бигирад ва ба роҳи ободии озодӣ равад. Бас аст дигар хокзанӣ, бас аст дигар тақаллубкорӣ, бас аст дигар чоплусӣ, бас аст дигар аз ӯ бадбахт ҳимоят кардан ки имрӯз шоҳиди он ҳастем ки хуб, хоҳари моро, хоҳари он чоплус ҳам ки имрӯз хоҳари мост, худ ки ӯ аз хоҳари худ дифоъ карда наметавонад, ҳақ додааст ба мардуми мухолиф, ҳамчу аз хоҳари худ, аз модари ҳамчу аз модари худ мо имрӯз ҳимоят дорем. Бас аст дигар то ба кай? Ва ахирон сухан ба муллоҳо гуфтани ҳастем, ба он муллоҳои дарборӣ, ба он муллоҳое ки барои як нони даҳани худшон, он муллоҳое ки Худованд иззат додшон, муллоҳое ки Худованд бардоштшон, муллоҳое ки обрӯ дод. Хуб, шумо ки фаромӯш накунед ки бо ҳама Худое ҳаст ки шуморо бар ҳамин қаъри замин мезанаду дигар обрӯи шумо намемонад. Мо имрӯз шоҳиди он ҳастем. Мо шоҳид ҳастем ки якчанд сол пеш сухане бар муқобили мулло мегуфтӣ, мардум туро лаънат мекарданд, асосан ба муқобили Ҳоҷи Мирзо. Хуб, тарафдорое доштанд. Хуб, ҳол он ки дар он вақт ҳадди ақал тарафдорӣ намекарданд, ҳақро ки намегуфтанд ошкоро, тарафдорӣ намекарданд. Аммо чӣ гуна ки мо вақтҳои охир шоҳид ҳастем, фақат дуогӯй бошед ва мухолифон ҳамроҳ нашавед. Онҳо ноором мехоҳанд. На, бародар Ҳоҷи Мирзо, хоб ки мо нооромӣ намехоҳем. Хоб ки шуморо додан ҳаму гӯем ки ҳаму квартира бародаро гуфтанд дар рӯбарӯи борбад бошад. Хоб бишинед дар ҳамонҷо, сухан накунед. Ҳадди ақал ки шумо сухани хуб гуфта наметавонед, сухани бад нагӯед. Имрӯз шумо аҳамият диҳед ки як кӯдаке ки як кӯдакам, як бародар, як бародари мо ки имрӯз синаш 18 аст, хуб ки шояд ки он қадар саводи илмӣ, саводи динӣ надорад, аммо ба муқобили шумо гап мезанад. Ба хотири чӣ? Ба хотире ки шумо ҳақро пинҳон мекунед. Хуб, ва охирон даъво гуфтанӣ ҳастам ки бародарон, якдаст бошед, якдигарро нафурӯшед, якдигарро бозӣ накунед. Иншоаллоҳ ки Раҳмон раванда аст, иншоаллоҳ ки оилаи Раҳмонов аз хоки Тоҷикистон нест мешавад. Лекин ҳар як каси мо бояд ояндаи худро фикр кунем. Худованд нигаҳбони ҳар як мо шумо. Ма райони Ҷайҳун Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ. Устоди азиз Муҳаммад Иқболи Садриддин, баъд аз он салому дуруд бар бародароне ки дар мудиратии шумо кор мекунанд ва хоҳарон. Мо чанд сар сол шид дар ғарибӣ ҳастем аз дасти ин фиръавни замон ки ба номи Шарифович Раҳмон ном мебаранд, диктатори замон аст. Худованд лаънату бигардонаш ин бадбахти золима. Мо мехоҳем ки ин диктатори замон аз ин қудрат ронда шавад ва як ҳукумати ҷадид, як ҳукумате ки ватандӯстдор бошад, ҳукумати президенте ки давлатша дӯст бидорад, як президенте ки воқеан содиқ бошад ба мардумаш. Хуб, дигар ҳамиқа гуфтанӣ дорам. Як масъалаи дигар барои бародарон, хоҳарони тоҷике ки допустим интернету кор сару кор доранд, чунки ки дар телеграми Османский империя допустим телеграм доранд, аммо сайтшон зиёда аз 19 000, 20 000 подписчик доранд. Бародару хоҳаро, гап дар бораи телеграм рафт. Шумо фикр накунед ки ман гуфтам ки телеграми канали Османский империя это канал мақсад ки туркҳо пеш намебаранд. Ин канал канала либо доғистониён, либо чеченсо мақсад ҳамин канала пеш мебаранд. Ман боварӣ дорам, барое ки ман медонам, ҳамин кинои Усмона зиёда 10 000-и ҳамун подписчикҳо мардуми тоҷиканд, мухлиси киноҳо бисёранд, мардуми тоҷиканд. Манзури ман ҳамине ки чӣ ба дар ӯ каналҳо подписаться мекунед, дар канали Ислоҳ ТВ, дар телеграми Ислоҳ ТВ подписаться намекунем? Бародаро, ҳаракат кунем, дастгирӣ кунем устод Муҳаммад Иқболи Садриддина каналоша, ки ба як дараҷае бирасем. Баъзе бародаро мегӯянд, э ё ита ута, и набояд и фикрро бошад. Ҳар касоне ки и фикри ноҷо мекунад, бифаҳме ки мо пеш намерем. Бояд мо якҷо бошем, мардуми тоҷик сарҷамъ бошем, ки то ба ҳадафмо бирасем. Манзури ман ҳамин қабат. Бародаро, хоҳаро, хоҳиш, ҳамчун як бародари шумо, шаҳрванди Тоҷикистон, хоҳиш мекунем ки подписаться кунед дар телеграми Ислоҳ ва подписаться кунед дар Ислоҳ ТВ дар Ютуб, то ки аз аҳволи мардуми Тоҷикистон бохабар бошем. Боқӣ дар раҳмати Худо бошед. Худованд давлату миллати моро аз ин зулми, аз ин зулм, аз ин диктатури замон эмин мегардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ таъала ва баракатуҳ. Ассалому алайкум, мардуми Тоҷикистон. Ман аз водии Ҳисор мешавам. Лаънат барои ҳамин одамое ки Тоҷикистона хор карданд. Ба Худо, мардуми ғариба хор карданд. Ин Раҳмонови золима аз ин мансабаш гирифта ҳай карданд дар кор, ки вай ободӣ намекунад Тоҷикистонда. Имрӯз Қирғизистон, пагоҳ Бадахшон. Ба Худо, мардуми Бадахшона хеле хор карданд. Ин золимои аз рӯи замин гирифтан дар. Ман аз водии Ҳисор мешавам. Иноя ҳамашон нест карданд дар кор аст. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ ба шунавандагони азиз, баъдан ба парламент, баъдан ба вазири корҳои дохилаву корҳои амният. Ва ҳаминро гуфтаниам, ки соли Раҳмонов мегӯяд, ки дар паёмҳояш гап мезанад, ки соли ки ман ба қудрат расидам, буҷети ҷумҳурӣ 250 миллион буд. Ӯ рӯз авлоди Раҳмонов подавон буда, буҷети ҷумҳурӣ 250 миллион буд. А имрӯз ё шудан миллиардер авлоди Раҳмонов, а давлати Тоҷикистон шид подавон. Буҷети ин оила ай ҷумҳурида бештара, беҳтара. Ман худам соли 2012 на 650 сомонӣ мегирифтам, 650 маош мегирифтам. Доллар буд, қариб 130 доллар, 140 доллар мешид тақрибан. Ана имрӯз 130 доллар ҳисоб кунем, чанд баробар мешавад? 130 доллар худаш ду баробар зиёд ай шашсаду чанд, 650 сомонӣ соли 2014 буд. Мегӯяд, ки доллар боло рафта. Ин доллар не, ё ин ҳукуматдоро пули моро беқарб кистиям. Доллар дар ҷояш истодагиай. Як мисоли оддӣ, ки як чанд сол пеш қурби пули сомонӣ ай пули Хитой да боло буд. Хитой як давлати абарқудрат, қурби пулаш ай қурби пули мо поён буд. 100 сими тоҷикӣ 100 сими русия 87 сими тоҷикӣ мешид. А ҳозир ҳамон боло рафт. Дар ӯ давра ҳамон хитоям қудрат дошт, қудрате ки 100 соло ай Тоҷикистон пеш. Қарби пулаш қарби сомонӣ поён буд. Сабаб. Салом алейкум. Як бор ҳамин ҳукумат бист фикр кунад, ки чӣ кор кистиянд, давлат куҷоро ният мекунанд, баъд чӣ ин аҳолӣ чӣ кор кунад, куҷо бирава. Он рӯз як паёми ана ислоҳро тамошо кардам, як шаҳрванд даъво дорад, ки шумо мегӯем, ки ҷанг накард, бояд инсон барои ҳифзи ватанаш мубориза барад. Ҳо, мубориза мебарем, не ки чӣ да авлоди Раҳмонов намеравад дар ҷанг, вазиро намераванд, вазиро хеш тавор доранд, ӯ намераванд. Хелаш намеравад. Барои чӣ ман мемерафтам, ӯ намерафтиянд? Ман намерам, барои чӣ ӯ намеравад? Як бор бест фикр кун. Баъд саломи дигарам ба мардум, уламои Тоҷикистон. Имом Абу Ҳанифа марга интихоб кард, вазифара не. Имрӯз уламои мо мурдан беҳтара ҳамин вазифаро қабул карда, вазифаи ҳамин ҳикматиро қабул кардан мурдан беҳтара, марг беҳтара. Ба Ҳоҷи Мирзо ва дигар дигараш, ба мулои бохтариш мегӯям, ки чӣ мегӯям, як бор одами баномус як бор беста фикр кунад, ки чӣ кор кардистай. Ин дунё ҳеҷ неста, мегзарад. Хоҳиш мекунам ба уламо, 5 сол турма ҳеҷ гап не. Шумо дар ин дунё иззат доред, дар ҳамон турма шумо барин иззат меоед, шуморо эҳтиром мекунад. Не ки барои 5 сол метарсем. Имом Абу Ҳанифа аз марг натарс, аз шумо чӣ? Марги шумо борин уламо беҳтар, марг барои шумо беҳтар. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Раиси шаҳр монда навиштагем, ана чида дастгоҳи президента навиштагем. Қонуни девони вазирон ки додигам, мои қиддила додем. Ҳар хел одам дар замина метавон кохира оппозитсия гирифт, яфрика оппозитсия гирифт, лангара оппозитсия гирифт, наука оппозитсия гирифт. Мегӯ шамаш хайр суд каранда кора. Ҳамсоя мурд, моро тамоман иҷоза надодам. Мо ҳамамон ҷоя шидем, рафтем, дар болои манзил истодем. Баъд ба як милиса овардан ва ким ки овардан, баъд мо ҷангу ҷанҷоли худмон, мо ҳамон ҳамсояро гурондем. 1000 суми пул гуфт, мо аз аввалш надодем. Баъд маҷбур ҳамо чӣ кардам, буридам, баъд додем. Ҳамо сими чӣ карди, кашида мондаги. Мертвый город. Обидно, досадно. Никому дела нет. Обещания есть, толку нет. Я 3,5 ҳазор бите гуфтеста, я ҳами уча чиқади 1,5 ҳазор гуфтеста. Об мешад, кадом вақт ба кӯдак гирия кунад, халқ бояд равад. Раиси ҷамоат, сони раиси район, сони вилоят прямой республика рад мешад. Дина шахта бояд кӯтак буд, 23 сола мурд, рафт, тамом. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Ман аз ноҳияи Ёвон мебошам. Ба ҳамаи шумо падарон, модарон саломи худро мерасонам. Дархости ман ин аст аз раиси бозори Ёвон, ки охранапулии моро дучанд зиёд кардаанд. Мо аз ин кор, аз ин рафторашон бисёр нороҳатем ва ризо нестем. Ва хоҳиши ман аз Ҳоҷи Амрилло, ки раиси тамоми бозорҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад, аз Ҳоҷи Амрилло хоҳиш мекунем, ки пеши роҳи ҳамин корро бигирад, раиси бозори Ёвонро бифаҳмонад, ки аз ин кораш даст бикашад, ки мо дар як вазъияте кору фаъолият мекунем, ки на савдо асту на гӯем одами соз аст. Дар бозорҳо налог дучанд хеста аст, ин су охранапулӣ хеста аст. Мо дигар доду фарёдмона намедонем бо кӣ барасонем. Ва аз ҳоҷӣ хоҳиш мекунем эҳтиромона, ки чораи ҳаминро бо зудӣ бинад, ки мо дигар намедонем, ки доду фарёдмона бо кӣ бирасонем. Ва дуо мекунем, ки иншолло ҳоҷӣ бо доди мо бирасад ва чораи ин бозори Ёвона, ки ҳар рӯз ҳар қонун, ҳар пешниҳоде мекунанд, ки барои ин пул додан накор, барои ӯ пул, мо ҳам аз куҷо меёвем? Эҳтиромона бозам аз ҳоҷӣ хоҳиш мекунем, ки бо доди мо бирас ва иншоалло ки шумо инсони хубе мебошед, шумо инсоне ки хонаи Аллоҳро зиёрат кардагӣ ҳастед, бо дарди мо халқи Ёвон бозорнишинон бирас. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ман аз шаҳри Кӯлоб мебошам. Ман гуфтанӣ ҳастам барои Эмомалӣ Раҳмони бесавод, ки ҳамин ҷора алиш кун. Хоҳиши ман ҳамие, ки ҷора алиш кун. Ман ҷигарам ба халқи Тоҷикистону месӯзад. Обрӯи тоҷикора бовар ки ту пас задай, ту тоҷик нестӣ, ту тоҷик нестӣ. Мардума ай солҳои 91 92 дига тарс натед. Он солҳо мо ҳам будем, он ҷангҳое ки ту мегӯӣ мо ҳам будем. Ман намехоҳам, ки ту ба болои вазифа дига бошӣ. Монда шидам, сабру тоқатам лабрез шидай. Савод надорӣ, гапзанӣ надорӣ, забони урусиро гап задан наметонӣ. Ҷора алош ки, хоҳиши ман ҳамин аст. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Салом ба ҳамаи кормандони ин барнома ва ба шумо, акаи Муҳаммад Иқбол. Ман аз ноҳияи Рашт, айни ҳол дар Федератсияи Россия зиндагӣ дорам. Дар ноҳияи Рашт як чиза гӯям, ки нафас кашидан ҳозир мамнӯъ шудааст аз пушти мардуми ҳукумат. Хай, ба ин худатон хулоса кунед. Вақте ки нафас кашидан мамнӯъ шуд, корҳои дига чӣ хел мешаванд? Барои ҳамаи чиз, барои ҳар мушкилие ки ҳаст ё нест, мардуми ҳукумат ҳар рӯз омада: мо сутемо, амниятемо, фалону баҳмадод нем, штраф, протокол, ана и чизат интарай, ана ваят интарай. Хай, хулоса, ҳамин гапҳо. Мо халқи бечораро ин тавр кардан, чӣ хел зиндагӣ кунем, чӣ хел дар ҳамин ҷумҳурӣ, дар ҳамин ватани худ зиндагӣ кунем? Ҳама оворао саргардон, дар ҳар давлати га намешавад дига зиндагӣ карда. Ҳам ҳар рӯз омадан протокол, штраф, ай киҷо меёвӣ? 5000, 10 000, 20 000 ай киҷо меёвӣ? Як бечора мерава, кор мена дар стройка, ба ҳамун кӯдаку лулаки хача як нола нуна биёвам, бечӣ бихӯранд. Ай киҷо меёвем, ки иқадар штраф, иқадар протоколи кардаи онҳоро битием?